бо дастури сардори раёсати вазорати корҳои дохилии дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷивонов ҳайати шахсии шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи раёсат дар осоишгоҳи сипари вазорати корҳои дохилӣ воқеъ дар шаҳри Гулистон ниҳолшинонӣ карданд. Бо ташкили маъракаи дастаҷамъонаи ниҳолшинонӣ, ниҳолҳои ҳамешасабз, дарахту бутаҳои сояафкану ороишӣ ва мевадиҳанда ба монанди арча, каштан, гелос ва хурмо бо мақсади сабзу хӯрамгардонӣ дар ҳудуди қитъаву роҳрафҳои бинои маъмурии осоишгоҳ шинонида шуд. Ниҳолҳо бо тавсеаи мутахассисони соҳа аз хоҷагиҳои ниҳолпарварии вилоятҳои Суғду Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ дастрас гардида ба иқлими минтақа мувофиқ мебошанд. ҳашари ниҳолшинонӣ бо роҳбаладии масъулини хоҷагиҳои боғдорию ниҳолпарварӣ ҷараён гирифта дар баробари риояи қоидаҳои агротехникӣ зимни ниҳолшинонӣ ба намуди ороишии боғ ва мавзеъҳои сарсабз аз нигоҳи зебогӣ таваҷҷӯҳ карда шуд. Сарсабзии ниҳолҳои шинонидашуда дар оянда метавонад мавзеъи мазкурро ба макони ободу зебо табдил диҳад. Ёдрас мешавем, ки осоишгоҳи сипари вазорати корҳои дохилӣ дар соҳили баҳри Тоҷик ҷойгир буда бо мақсади васеъ намудани имкониятҳо барои қабули истироҳаткунандагон иншоотҳои нави истироҳатию таълимӣ дар осоишгоҳ бунёд шуда истодааст. Бо пешниҳоди роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд то ба пуррагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншоотҳои сохташаванда ҳар ҳафта бо ҷалби ҳайати шахсӣ чорабинии дастаҷамъонаи тозакорӣ шанбегӣ гузаронида мешавад.